Ҳамада салом алейкум, хуш омадем ба канали SM Шарипов. Бо шумо ҳастам ман автори канал Муҳаммад Шарипов ва чихеле ки противникои ма муайян кардан, одам монда рафта маълумот гирифтан, барои мара сиёҳ кардан, ҳамин қадарша муайян кардан ки номи асосии ма будай Паланг. Салом алейкум, акасози хуби тинҷа экунам. Номуш Паланг меганира. Ишто оли ма дар ин бора гап мезанам, дар ин бораи чизе ки шумо муайян кардем ва дар он бора одаме ки дар бораи ма ба дили худаш маълумот гирифта, овозша типа ғавз карда, овоз ғавз кардаед барои ма одаме ки ма овоз повоз тонам хеле вақте ки тонам хеле нолиш тон мебуроя ку мамра мефаҳмам ки кадомитин. Салом алейкум, акасози хуби тинҷа экунам. Салом алейкум, акасози хуби тинҷа экунам. Овоз тағйир додиам барои мара. Ҳиҷома, фита бочка, массаж. Яъне ки ман дар шумо тавсия метавонам шифоҳиҷомаро ки дар якҷоягӣ бо ширкати шифофармое ки дороҳои гиёҳӣ доранд, яъне ки хубии и дар чия? Дар инҷа на танҳо мардо рафта метавонанд, ҳамин хел бо услугае доранд ки алоҳида занҳо ҳам албатта ки метавонанд рафта аз ин хизматрасониҳо истифода баранд. Ва аз ҳамада муҳимаш онае ки чизое ки ҳоло гуфтам бепул фаромӯш накунед, дар вақти рафтан номи канали SM Шарипова хотиррасон кунед. Ты ириши мара ку бояд биёй зиёрат кунӣ, медонӣ мира? Блядь, ебанут ё. Соза видео? Не, в натуре класс. Заебись. Четко. Бузургина дидесте ки чойм мерезанд, дар чойм дил мешава. Субҳаналлоҳ. Он қавм ки саҷода парастанд, харанд, зеро ба зери бори солус даранд. ва ин аз ҳама турфатар ки дар пардаи зуҳд ислом фурӯшанду зи кофир бадтаранд. Яъне ки дар ин видео гап мезанем ки мурдахӯрӣ яъне ки чи аст ва чӣ гуна одамо дин мефурӯшанд. Як хел ранги маълима бори мешинен, комментария мекунен, ки менависен. Бирен дафшен ҳамҷо қатиам оқ бишем ҷона комментария кунен. Ва бардора пешакӣ маълумоти хеле ҳам хуб ман медонам ки аллакай дар ё дига рекламаҳо карда ё наметавонанд ва шумо дар кор мешава чунин услугҳо ба монанди билет харидан ё ин ки граница гузаштан. Ман шуморо тавсия метавонам авиакассарае ки шуморо граница мегузаронанд, яъне ки чӣ хел метавонед шумо граница бигузарем тавассути самолет. А что, так можно было, что ли? Чибаки не. Номеро WhatsApp-шон дар болои экрани шумо рафтем видеоро тамошо мекунем. Яъне ки гарчанде ки ман гап задам дар бораи Рамзия Ортиқова, бисёр одамо мегӯянд ки бародар бихе қати худаш гап зад, проблемаи худтона қати худаш ҳал ки, проблемаи худтона худтон решат кунед, дар байни халқ чӣ дар кора. Гап дар бораи онае ки ин одам дар байни халқ гуфт ва ман ҳуқуқ дорам ҳатто на аз ҷиҳати одамгарӣ, ҳатто аз ҷиҳати қонун ки дар байни халқ агар ки мара тӯҳмат кардагӣ бошам, ман бояд дар байни халқ бояд бихезам апровергат кунам ин кора. Иниш як тараф. Дигар тарафаш ки дар видеош войма кард ки на ман гуфтаистам ки биёен гап занем ба телефони ман мардима нишон додистам, намебурояд ба телефон гап намезанам, хай ман чӣ кор кунам? Ман эфир даъватш кардам, ба телефон ман баромадам барои чӣ хотире ки тихидат ки ту мара телефон даъват мекунӣ, матра даъват мекунам. Эфир буромадам дар Инстаграм дина, намедонам ин видеои ман кай мебурояд, вобшим буромадам Инстаграмдагиҳо медонанд чанд қадар ман ждат кардам, бона карданд ки типа VPN шон кор намекунад. Вақте ки Муҳаммад Шарипов баромад, VPN ай кор мебаромадай, Инстаграм даромада наметавонистанд, Телеграм канал даромадам прямо эфир. Дар уҷа ждатшон кардем. Ягон кас на танҳо худшон на Лангули, на Рамзия, ягонташ набаромаданшон усу беста, хейтерошон даже набаромадан. Як одамшон баромад, ба фикрам ки дабараш Лангули шиштагӣ буд, иқа тавдод тудасуда ки гапшон нагзашт. Ман дар бораи тамоми записо бо отдельно видео мекунам. Гап дар бораи нест. Гап дар бораи онае ки одамо мегӯянд ки қати худшон гап занем. Худшона даъват кардем, набаромадан. Ва дар бораи худшон гуфтан, ман чӣ гуфтанем аз забони шоир ки мегӯяд ки бар курдилон панд маде, хеш маёзор, зеро ки Абуҷаҳл мусалмон шуданӣ нест. ман чӣ кор мекунам айра? ин худаш дидаву дониста кора мекунам. ман хати шумо кор дорам. ман бояд чашми шуморо кушоям. чӣ хел шумо намебинед ки ҳамин одам мехеза мега ки ман шави дароз гирья кардам барои Фаластин, дуо кардам, мегаву мехеза видео мекуна дар бораи Фаластин, реклама мемона. Сука, ту какова хуя, чӣ хел тура на виҷдони намедонам тура ай ҷиҳати диниш усу беста, ай ҷиҳати одамгариш, виҷдони инсониятӣ ту чӣ хел тура мевардора ки видеое ки дар болаи Фаластин кардасти, видеое ки ҷанг рафтеса, ту дар ҳамун реклама мемонӣ. имрӯз яҳудиёи ҳарома бинен ки аз як мактаб ки инсонҳои палестинсо дар уҷа иштагӣ будан, ҷога шидагӣ будан, ё ки омадан чӣ кадан, қапиданшона, гирифтаншон, намхез чашмошонро маҳкам кардан, бурданшон дар ҷо паронданшона. Субҳаналлоҳ, я Аллоҳ, дуогӯ бошем бародари азиз. Бародари азиз, максимально видеоро паҳн кунен, обуна, подписатсия кунен, дастгирӣ кунен бародароро. ҳеҷ не лайк монед бародари азиз то барои видео, то ки бародароро бинанд, ки бинанд душманои ислом ки
чӣ гуна шермардо тонистестан задестиян. аллоҳ қувватшон бата, насратшон бата. дуогӯ бошен дар ҳақшон бародари азиз. мо инҷа алҳамдулилла масҷид омадем, 5 вақт дар ҳақшон дуо гӯем ва шумо ҳам дуо кунед. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтанд ки яроқи мусалмони дуоай. барои ҳамин мо аз даст мо ҳеҷ чӣ намеояд, уҷо рафтан намеша, ягон кор кардан намеша. ба ҳамин хотир ҳадди ақал видеоро поделиться кунед, лайк монед ки то китоб буброя, ҳамин ҳам яке аз дастгириҳо меша ва дуоро ҳам фаромӯш накунед, дуогӯ бошед. ва ини спонсорои канали моро ҳам фаромӯш накунед ва тамошо кунед ки дариши чӣ мешава иншааллоҳ. як камтар одам ша, як камтар виҷдону дар болот бубуро, як камтарак раҳм, шавқат, намедонам рӯи рост намехел нигоҳ мекунӣ. нахай бардоро якумаш ки ту дар видео ягон меҳнат намекунӣ. видеоро мондаe ки ҳама дидестае ки хайла мақсад ҳо задестиян. ҳамҷо апредит кардагия названия видео навистагие ки Фаластин ёки аз текстер Газа ёки кадом куҷора задестае. Ту ҳамура мемонӣ ва реклама мемонӣ. Ту ягон кори хубӣ накардаеси, ту ягон кори хайр накардаеси. Ту дар марг пул кор кардаеси. Ту дар биғарзаи оне ки ту дина мефурӯшӣ, дар дин пул кор кардаеси, ту бо дар марг пул кор кардаеси. Ту ягон зара на танҳо аз тарафи мусалмонӣ, аз тарафи динӣ. Ту ҳамчун инсон ту виҷдон надорӣ. ягон гапи бад нагӯ ки айдинам бо хориҷ нашай. Пиздец. ту ири шимара ку бояд биёй зиёрат кунӣ, медонӣ мира. چه گفته؟ تکرار کنید؟ ту ири шимара ку бояд биёй зиёрат кунӣ, медонӣ мира. бузургиро дидести ки чойм мерезан, дар чойм дил мешава. субҳаналлоҳ. معلش فهمیدی نمیشم او نزد سر دستم бузургиро дидести ки чойм мерезан, дар чойм дил мешава. субҳаналлоҳ. халан камтара калата кор фармон дар вақти ҳамин конфликт дар назди халқ та хатяби болимени нормали нишон бите ки ҳамин вақта та дар видеои Фаластин реклама намон. този хел худ кардаеси ки типа видеои динӣ дига накунӣ, барои он хотире ки аз тарафи дин ошкор кардаесан ки ту чӣ хеле тварӣ ва ту бояд як хеле кор кунӣ ки дили халқа ба даст биёрию дар бораи Фаластин видео кардаеси ки ба хотири Фаластин хатябитро дастгирӣ кунанд. лекин ту сук ҳамин қадар тваре ки дар ҳамун реклама мондестӣ. хиёл мекунӣ халқ намефаҳма. халқ мефаҳма, агар ки халқ намефаҳмид рекламодателот таи хеле издиватса намекардан. рекламодателот навистагиян ки скриншотро роӣ кардан, навистагиян ки шави дароз безор мон кардан, ҳақорат карда касе менависа. хиёл мекунӣ во қайти дал чӣ кор мекунанд? рекламодателот нависондестае ки файрод мон кардан, барои граница рафтан кидат мон кардан. барои чӣ? ту хиёл мекунӣ чашми халқ матра гуфтагӣ будам ки спонсори ҳар як блогер халқай. халқ управлят мекуна. мегӯй ки хурдум қават гӯш гирифтам. ҳанам қават гӯштое ки хурдагии ту дар кунта ғавз кардагӣ, дар болои кресла шиштагӣ, айҷайби халқа, айҷайби муҳоҷири дар дуруни стройкат чиликош ях мекардагӣ кор мекунад. кору боро чӣ мешӣ? бисёри баъди чӣ накунӣ, намефоротонем хе подписаться ки буро даф шо баро инҷа. чӣ ба мау дигаро рафта кор карда метонем, ту намеrai корам. хебра кор ки намон дар рекламае ки дар бораи дин мекунӣ, дар бораи Фаластин мекунӣ, дар бораи марг ҷигаяш мекунӣ. оли мау файлангули дигари та ки дар болои гроб реклама кардаеста, мауро отдельно видео мекунам ози. шумо да чиво твар мешен ки тваритона открита мебурорен. ҳатто дар вақти конфликт камтарак биҷиқаму куни дамта ки аюстол нометони хеста 24 соат дар дуруни кафеи нигоҳ кун. подписаться ки буро даф шо баро инҷа. ҳаромхӯрии ту, даюсии ту, даҷҷолии ту ҳамаш як тараф беста. ту бо твари нехели бе ягон зараи одамгарият, ягон виҷдон, ягон чӣ ту надорӣ. дидау дониста, дидестай ҷанг рафтестай, чӣ рафтестай, канали типа динияй риш мондагӣ, мо барои Фаластин гирья мекунем, мега ина спонсорои мо реклама. бумбар бародаро, ҳар як кадоме ки шумо истифода мекунед аз ҳамин рекламаҳо, шумо худтон спонсироват кардестед. шумо ва спонсорое ки шумо вақте ки спонсироват мекунед, пурсен ки рекламаи шумо дар чӣ гуна видео монда мешава. баъдан ин хел хейт мегиранд, менависандтон, издиватсатон мекунанд, ҳақоратон мекунанд. ман ягон каса нагуфтам халқ ба ӯ дараҷа тупой нестае ки ман бугум ки бихезин амхелишон кунен. халқ худиш кардестае ва ман ира аввал предупредит кардагӣ будам ки халқ ҳамин кора мекунанд. ва дар бораи оне ки
ким кадом далбоёбира гуфтаи дар бораи ман видео кардаги голос мондагиайта голоса дар ман роӣ кардӣ бародаро и твар вақте ки ман ира гуфтум ки бихед доказат кун ки ман дар куҷо кидат кардагим тӯҳмат кардагӣ ё ки тӯҳмат кардагӣ бошӣ ё ки бахшиш пурс тӯҳмата ба кала бигӣ ё ин ки доказат ку ман и гапа гуфтаистамша и мехеза рафта тайни ҳаёти пешинаи маро ё ки ҳаёти шахсии маро кофтшур кардаиста. Ман тара бо як бор дига мегум дар ҳаёти шахсӣ лезид нака дар семья лезид нака ки дар куну чӯ мезанам сука. Бихе ё бахшиш пурс ё ки ранги одам бихе доказат кун. ӯ одаме ки бировардагӣ гуфтагие ки номуш палангай овозша ғавз кардагӣ номуш палангай хоҳар дошт дига туда хоҳари ман бародаро бале мо 5 та бачаем ӯ мега ядодар дошт ядодари мо 5 та бачаем акай калони маем ман тамом биография хама ки дар бораи ҳаму голосша ғавз кардагӣ ман голосиро рост кардам голос мондагӣ ман дар куни таам чӯ мезанам сука кун табиҷиқ ай пешти напарен и кунуш тар айоли гӯш мебурая хе буш мебурая ба тамоми чӣ ҳар як одамое ки ай пешти пардаген да намедонем ки сартона да куҷо вардорем. Короче бародаро одама бировардай мо 5 та бачаем ама акай калоним як хоҳар доштем дар синни 18 солагиш раҳматӣ вафот мекунад ва ҳами одам сука анаму записа гирифта мондагиай дар бораи ана ҳаму хоҳарчаи ман раҳматӣ суханои безеб гап задан ки вай духтар дигар хел вай духтари ката аз дунё гузаштагиай ман дар даҳанат пома мезанам сукаи ҳаром кери хара дар даҳанат мезанам агар таим хеле гапа мебурорӣ ба нисбати оилаи ман ман не агар тасаввур кун ки модари ман бишнава ки духтариша ки вафот кардагиай дар синни 18 солагиш духтари ката ту медонӣ ки модари ман трах чӣ кор мекунам ман осу бестимозӣ ине марадди падару модари ман нем хелиан ман аямо баромадагием сука твар блядь дига корта яъни мамон хез доказат кун ки ман дар куҷо тӯҳмат кардагим ман дар куҷо 1,5 миллион кидат кардагим наметонӣ хез публично бахшиш пурс сукаи ҳаром блядь семья лезид нака дар даҳанат ме این رفتار مردم حاضره را دیده خواستم نام خدمت پنهان کنم زیر نام LZ یک زمان گلینجا رو دوستار خانه رو بود در دستی هر پدر برای تربیهش چوب بود یک زمان عشقی مادر دیلی بچه پاره میکرد یک زمان نرخی ناموس باور که خیلی خوب بود یک زمان نوازای دستی قپیده من میکرد توی وظیفت بود توی بالا گذر عروسی هویه یک زمان جواب میگفتن گپی گفته گیره وزیده همه نرا نمیبینی مردیره یک زمان ربغمی کم بغل بود هازی عشقای گوشتی آدمای گوشتی گاوده ارزانه امشب یک شیشتن یک شیشه تمام میشم سودا شدی شب خیال میکنه خوشبخته نکی بخته ندید نمیشه نکریشت امشب نکمیشت امشب تو ایشه تازه های با گفتی خود پرست خالی داره دلشه نکریشت امشب نکمیشت امشب تو ایشه ای عروسی رئیسی کلوبای تیپا داره کریشه زمان بحری خدام ملا میگفت گپی خوبه ازی امری معروفش برای لایک یوتیوب برای реклама граница реклама авиакаса бовар ки тайни қоби мелода дига касай созен се на дӯстдоро фарза қазо када ҷой намостон пури чанг бигардин риш дароз када ҳози ҳама дуру дора пушти пеши камера гунаҳгоро контента бегуноҳо каменда созен се на дӯстдоро фарза қазо када ҷой намостон пури чанг бигардин риш дароз када ҳози ҳама дуру дора пушти пеши камера گناهگارا کنتنده به گناه کمنده